даври ноҳиявии озмуни мураббии соли Тоҷикистон 2024 дар ноҳияи Рӯдакӣ оғоз гардид. Бояд гуфт ки ба ин марҳила аз 12 муассисаи томактабии ноҳия 10 довталаб ширкат варзида, ин раванд дар муассисаи томактабии рақами 3 ноҳия сурат гирифта истодааст. Ба иттилои масъулини озмуни мазкур давоми 3 рӯз идома ёфта, беҳтаринҳо ба даври баъдӣ роҳхат мегиранд. Бо ибтикори раёсати муорифи ноҳияи Рӯдакӣ давраи ноҳиявии озмуни мураббии соли 2024 дар ноҳия баргузор гардид. Марҳилаи ноҳиявӣ дар муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 3 сурат гирифта, дар он 10 довталаб аз муассисаҳои томактабии ноҳия ширкат намуданд. Ба иттилои масъулини раёсати муорифи ноҳияи Рӯдакӣ, айни замон дар тобеи раёсат 12 адад муассисаи таҳсилоти томактабӣ ба қайд гирифта шудааст, ки аз ин теъдод 9 адад давлатӣ ва боқимонда хусусӣ мебошад. Фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ сол аз сол бештар гардида, айни замон шумораи кӯдакон ба 2100 нафар расидааст. Озмуни мураббии сол ҳамасола дар ноҳия доира карда шуда, дар он мураббияҳо фаъолона ширкат меварзанд. озмуни мазкур дар ҳамасола дар ноҳияи Рӯдакӣ дар миёни муассисаҳои таълимии томактабӣ баргузор мегарданд. Мақсад аз баргузории озмун дар он аст, ки барои иштирок кардан дар даври ноҳияҳои тобеи ҷумҳур ва инчунин то даври ҷумҳуриявӣ роҳхат гирифтан барои беҳтар намудани таълиму тарбияи томактабӣ, тарбиягирандагон, инчунин ба рӯяи эҳтиром ба ватан, тарбия кардани тарбиягиран, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ, эҳтиром ба муқаддасоти миллӣ ва инчунин муносибати бошӯрона доштан ба муҳити зистро тарбия намудан мебошад. Бояд гуфт ки даври ноҳиявии озмуни мураббии соли 2024 дар ноҳияи Рӯдакӣ тибқи тартибу талаботи низомнома сурат гирифта, дар он довталабон аз рӯи 6 шарт: муаррифии фаъолияти педагогӣ дар доираи 20 дақиқа, дониш ва маҳорати мураббӣ, мизи мудаввар, машғулияти таълимӣ, тасвир намудан ва сохтани манзара бо дархости ҳайати ҳакамон ва таҳлили равонии педагогӣ дар назди доварон баромад менамоянд. Гуфта шуд, ки озмуни мазкур давоми 3 рӯз идома карда, дар рӯзи аввал довталабон донишу маҳорати худро аз рӯи шартҳои муаррифии фаъолияти педагогӣ, дониш ва маҳорати мураббӣ ва мизи мудаввар нишон доданд. Рафти озмунро масъулин ва дигар кормандони раёсати муорифи ноҳия баҳогузорӣ карда, беҳтарин мураббияро интихоб ва ба марҳилаи баъдӣ роҳхат медиҳанд.